шаҳобиддин расулов ба намоишгоҳе ки барои таҳсил дар хориҷ баргузор мешавад ба он хотир омадааст ки дар бораи имкониятҳои ройгони таҳсил дар хориҷ маълумоти иловагӣ гирад. маълумот гирем оё ягон имкониятҳое ҳастанд барои нафарҳои тоҷикистониёне ки мехоҳанд хоҳ бепул ё ин ки хоҳ пулакӣ дар донишгаҳҳои хориҷа таҳсил намоянд. аз ин ҷа каме маълумот гирифтем баъзан квотаҳост барои нафарҳое ки мехоҳанд бепул донишгоҳҳо рафта таҳсил намоянд. ба мисли шаҳобиддин дар маркази исмоилияи шаҳри душанбе садҳо донишҷӯён ва толибилмон ки орзуи таҳсил дар берун аз кишварро доранд дар ҳафтаи таҳсили байналмилалӣ ҷамъ омаданд. ин чорабинӣ бо ибтикори сафорати амрико дар душанбе баргузор шуд. масъулини баъзе аз марказҳои таълимӣ мегӯянд ба фарқ аз солҳои қаблӣ ки забондонии ҷавонон он қадар хуб набуд, имрӯз таваҷҷӯҳи онҳо ба роҳҳои соддаи дохил шудан ба донишгоҳҳои хориҷӣ зиёд шудааст. донишҷӯён бештар таваҷҷӯҳ барои грант мехоҳанд ки танҳо бо грант раванд, барои ин ки онҳо бештар мехоҳанд ки нишон диҳанд ки онҳо бо дониши худ метавонанд таҳсил кардан дар хориҷа. грант яъне ки ино стипендия мегӯянд, анамунро грант мегӯянд. суннатулло ҳасанов як иштирокчии дигари ҳафтаи таҳсили байналмилалӣ аст. ӯ бори аввал дар чунин намоишгоҳ иштирок мекунад. ман бисёр маводҳои нағз барои ҳамон донишгоҳ ёфтам ва ин барои ман бисёр кӯмак кард. ҳафтаи таҳсили байналмилалӣ рӯзи 14 ноябр оғоз гардида давоми 4 рӯз ба ҷавонони тоҷик имкон дода мешавад то бо барномаву квотаҳои таҳсил дар муассисаҳои таълимии амрико, аврупо ва олмону дигар давлатҳо ошно шаванд.